салом алейкум ба кулли тамошобинони канали Мактаби блогери ва ба ҳар як нафаре ки алҳол видеои моро тамошо карда истодааст. Бародаро, мо имрӯз нишон медиҳем қисми дуюми кушодани канала, яъне ки мо дар якум қисм нишон додем чӣ хел ки аккаунти канала мекушоӣ ва имрӯз мо нишон медиҳем чӣ хел настройка кардани ана ҳамун масалан каналтона. Шумо танҳо дар вақте ки аввал дар қисми якум шумо танҳо аккаунт кушодем ки шумо ба аккаунт метавонед масалан дигар корорам истифода баред, яъне ки каналтона кушоден вай настройка надошт. Анакна ҳозир мо дар ин видео нишон медиҳем ба шумо настройка кардани канала ва тамоми мушкилие ки далши бо дора канал. Мерем далши тамошо мекунем. ва дусто, чуноне ки мо дар видео якум қайд кардем, яъне ки мо аккаунт кушодем ва дар ин видео нишон медиҳем бози настройка кардана чӣ хел настройка мекунӣ правилна ва барои осон. Мо барои ин масалан настройка кардан бисёриҳо ҳар гогл интихоб мекунанд, мо гогли алиса яъне ки сирхша интихоб кардем ки шумода мушкил нашавад ва осон биёбем. Баъзе гоглода масалан медроянд чизое ки нестайда баъзеина масалан гогл хромда медрои чӣ хелай настройка кардан ва медроя ба дигар гогл бо дигар хел. Ба ҳамин хотир ман хостум ки ба гогле ки осон аввал ма ба чӣ хотир хела камтар масалан задеш кашида барои қисми димаш промадам, ба ҳамин хотир ки ман ягон роҳи осонша биём ки шумодам осон шава барои кушодани канал ва настройка кардантон. ва настройка кардана ҳозир мо ба яъне ки запси экран нишон метавонам ба шуморо ва тамошо кунем ки чӣ хел настройка мекунем канала. дусто, барои настройка кардани канал ба мора лозим мешавад яндекс алиса яъне ки яндекси сирха интихоб мекунем ба хотире ки роҳи осон ва ягон мушкилӣ надорад. яндекс интихоб мекунем яндекс алиса сирха ӯй мешавад. ва дар боло яъне ки поиск метем ютуб главная страница менависем ва меброяд ана ҳамин хел якчанд ном ва масалан балогишта уна ютуб главнида интихоб мекунем ки бидроя прамои ютубда ва ана ҳамин хел страничка шумода кушода мешавад. ва дар тарафи рост вақте ки шумо аввалин масалан якум бор скачат мекунен ами яндекс алисара амиҷа мебурад шумода ки вайти ба масалан аккаунтон ва иҷа зер мекунен мо чӣ хеле ки каналмона кушодем яъне кушодани канал буд логинаш ана ҳамон хел шумора ира наменависен логини хато наменависен ки чӣ хел кушоден ҳамон вақта бе хато нависен бародаро ки як хатои шумо метавонад ва каналтон надрояд. зер мекунем ба дале ва дар иҷа мепурсад пароли каналтона ва зер мекунем бо пароле ки шумо масалан дар вақти регистратсия кардан заден. ина чишмака зер мекунем нишон медиҳад ки шумо хато кесен ё не. мо ана ҳамин хел масалан регистратсия карда будем канала мечиқем дале баъдан кушода мешавад ана ҳамин хел настройка ва шумо метавонед подтвердид кунед ба номере ки за телефонтоне ва метавонед ки шумо иваз кунед. хубтар масалан изменид бекунед бо иҷа мепурсад номер масалан шумо бо меҷиқен продолжита лозим нест масалан мехоҳед номер алиш кунед ё ба номер хубтарш продолжит кунем барои через дурун бикунед шумо да масалан взламат кардани каналтон мушкил мешавад барои дигарора меҷиқен пропустид ва меброи ана ҳамин хел меҷиқен гатова уже аллакай канали шумо дохил шид дар ами плей маркет яъне ки яндекс алиса ва боз зер мекунед дар точкае ки нишон додааст ҷои каналтон данам галочкаи канал масалан зер мекунед ва меҷиқен дар иҷа творческий студия ва ҳуй мешавад ана ҳамин хел страничка баъдаи зер кардани творческий студия ва шумо дар иҷа дидем ки каналтон холия плейлист канал о канал ягон чиз надорад ва дар иҷа шумо меоед таи канал кушода номи каналтона нигоҳ мекунем посмотреть канал нависагиа ин ба шумо ҳеҷ лозим намешавад бахшиш яке биромад бародаро ва ана ҳамиҷа уна канал кушода номи каналтон мебурад ва дар поюни ҳами меброя масалан ина канала зер мекунед ва ҳозир нишон метавонам аввал чӣ хел яъне ки шумо дар иҷа барои канал масалан взламат накардан
باید подтвердить کنید کانالتون که دیگر رو ظلمت کردن نتونن. анами кнопкаро зер мечиқем подтвердита ва дар ҷаи шумо мепурса пин код ва дар кадом городе ки ҳастен интихоб мекунед ҳамун городи зиндагӣ мекардагитона. мо ҳозир дар Россияем, интихоб мекунем Россия ва дар инҷа бояд шумода масалан код мепурса ва мезанед номерои телефонтона ва ба хотире ки мо ҳозир дар ин номерои телефонмон аккаунт дорем ва мо номерои дигари телефонмона мезанем. баъд аз задани номери телефонмон зер мечиқем масалан отправить. фаромӯш намекунем вақте ки шумо масалан номерро заден дар ана ҳамун номер подтвердит мешавад канали шумо. дар кадом номере ки ана шумо подтвердит мекунед. ба ҳамин хотир я номерро бикунед ки шумо постоянно истифода баред. агар номер дар ҳамин телефони худтон боша метавонед ки ба ҳамун подтвердит кунед ва дар дигар телефонтон боша ҳамун рақамҳоро мезанед ва инҷа мечиқен отправить. ба ҳамин хотир мо номеромон озе ки аккаунт дора мо ба дигар номер мекунем шуморо нишон метавонем. яъне ки фарқия надорад чи дар телефонтон ё чи дар кадом зер мекунем отправить баъди номера чиндан ва ҳуй мешанам хеле страничка ва ба шумо ҳозир бояд дар телефонтон код биёяд. баъде ки ба шуморо код омад ана ҳамун рақама мечинед дар ана ҳаминҷа. ира дусто ба ягон нафара натиен, ягон дӯсту наздиктона натиен ки подтвердит каналтона метавонанд канали шуморо зиламат кунанд. ман роз ба чӣ хотир задестам рушод ба хотири шумо ки канал мада дар кор намешавам ба хотири ёд додани шумо задестам. ин ҳами код меояд масалан мечинен анамиҷа дар сообщении телефонтон мечиқен отправить ва уже шуморо табрик мекунанд ки канали шумо подтвердит шид. зиёдаи 15 минут видео карда масалан партофта метавонед каналтонда ва барои зиламат кардан уже шумо подтвердит кунед ба номери худтон. принят уже биромад анамихел каналтон. ина ба хотире ки плейлист о канала масалан шумо управлят кунед анамо мечиқен зери каналда ва дар инҷа мебурад знаки шестеренка настройка ва ба хотире ки шумо полни настройка каналтон плейлист о канал ҳама чизото бурояд зер мекунед анами галочкаро гирен мекунед ва мечиқен сохранить. баъд аз сохранить кардан уже канали шумо дидем биромад. главная видео плейлист канал о канали шумо биромад. дар инҷа ба шуморо сообщество намешавад ба хотире ки барои сообщество шумо дар кори 1000 подписчик ва дар ҷа боз зер мекунед дар галочкаи читон творческий студия. уже инамихел дидесен ки настройка каналтон бучид ва зер мекунем ба канал ва ина аллакай масалан шумо метавонед ки зиёдаи 15 минут дар каналтон видео партоед. як чизи дига бародаро ки вақте ки инамиҷа шумо баъзиётон аҳамият метем мегӯянд ки ҳуй намеша монетизатсия инамиҷа пешаи 4000 соат масалан 1000 подписчик шумо мечиқем биключунем монетизатсияро ва дар ҳамин ҳолат шумо хато мекунед ки монетизатсия автоматически мебура ба шумо 4000 соат 1000 подписчик ҷамъ мекунем мутаассифона намешавад ва ана хел буд мешавад. ва дӯсто ана ҳамин буд яъне ки кушодани канал қисми 2 настройка карданаш ана ҳамин гуна настройка мекунем ва мо насиб иншоалло дар видеои оянда ба шуморо нишон метаҳем ки дар галочкаи каналтон чӣ хел сурат монед, яъне ки сурат мондан дар галочкаи канал. ба ҳамин хотир бародаро ҳатман скачат кунед Яндекс Алиса сирха. сирх бисёр кораш осон аст. хай ана ҳамин буд дӯсто. ва дӯсто шумо дидем ки чӣ хел настройка кардани канал осон аст, яъне ки ягон мушкилӣ надорад канал. ва вақте ки мо ин настройкаро кардем шумо аллакай метавонед ки зиёдаи 15 минут видеоро зиёд партоед яъне ки дар каналтон ва плейлист дигар чизи канала ҳуй кардем. аллакай уже канали шуморо мешавад ки шумо видео добавит кунед ва подписчик ҷамъ кунед ва яъне ки уже канали шумо омода шид. ва боз якчанд настройкаи дига дора ки онҳо барои шуморо зависед айхтон мекунад. масалан чӣ хел настройка кардан. шумо агар хоҳед ки подписчикотонро нишон битен ба масалан подписчикои дигар яъне ки бифаҳмонед ки шумо чӣ қадар подписчик доред метавонед ки шумо открит кунед ва ё ки закрит кунед.
این настройка مثلا اونقدر مهم نیست. این هر یک تای شما مثلا وابستگی میکنه و باز مناسب ان شاء الله هر یک تای عدل ویدیو میکنیم که برای شما را آسان شود. و یکم میگه که مثلا подписчикот открыть закрыть و بابت شما میتونید که اگر بخواید که شما مثلا در کدام ویدیو لایک موندین یا که کدام ویدیو را مثلا در поделиться مثلا چه فهمونم плейлисти хитон сохранить кунед ё ки масалан добавить кунед ки дигарон набинанд ва закрит кардани плейлист танҳо видеое ки шумо лайк мемонед ва ё ки шумо дар хитон сохранить мекунед ки дигарон набинанд ва ё ки шумо метавонед дар ягон канал масалан подписаться кунед ва каналое ки шумо подписаться кардагиен одамое ки дар шумо подписаться мекунанд ва ё дида натунанд. ва боз дар инҷа дора масалан настройка кардан яъне ки дар болои фонд сурат мондан ва иш ҳатмия яъне ки ишам иншоалло сиёнка мекунем баъдан шумо метавонед ки бимонед сурата дар галочкаи ютубтон ва боз дар боло дар фони калон масалан. ва мо барои бисёри блогеро 100% бовар дорем ки через компютер мекунам бо баъзешам ба телефон намедонанд. мушкили асосӣ ана медаҳад ки вақте ки размера интихоб мекунанд наметунанд шумо мондаш наметунанд. ба чӣ хотир? ба хотире ки мепурсад масалан мегабайти сурат камаю бисёр ва ба ҳамин хотир мо кофтем як программа осон ёфтем барои шуморо ки ягон мушкилӣ накашед яъне ки шумо бо тариқи телефон ҳамин корро пеш бурда тавонед. яъне ки осон кардесем корро бародаро ва шумо дастгири ҳамин қадар мешавад барои моро ки ҳаминро ба дӯстотон равон кунед ин видеоро ва ҷамъ шем ҳама якҷоя бародаро ва мо чӣ қадаре ки боз метонем ва мефаҳмонем шуморо и барои ҳар яктаи шумо мешавад. то ҳадди имкон бародаро ма то чӣ қадаре ки метонам иншоалло ма ваъда додам ки дастгиритон мекунам бародаро. баъзеҳо саволое менависанд ки мумкин ма ҳамун ҳолатҳоро чӣ фаҳмонам шуморо ҳастанд. ягон одам олим баромадагӣ неста. мумкин саволое бошад ки ман надорам не ки ма иншоалло пастаратсам мекунам ки дар видеоҳои дигар ма ҳатман биёбам ба саволаи шумо ҷавоб дам. не ки ма кӯшиш кардам ки тамоми мушкилиҳои ютуба айхат кунам ва ба шумо омӯзонам ҳар як масалан камбудиҳое ки ютуб карда истодааст дар ин вақт ва дигар ва баъзеҳо мо мехоҳам фаҳманд ки 1000 просмотр чӣ қадар сум метад дигар корчи ё ҳамаш дар видеоҳои оянда мешавад дӯсто. ва ана мебад қисми дуюми кушодани канал яъне ки настройка кардани асосии канал. ва боз чӣ саволе ки доред бародаро метавонед шумо нависед дар комментария. ма ҳатман дӯсто ҷавоб метавонам. агар ягон соатам дер кунам ма дидестем ки ма тамоми комментариҳое ки дар зери видео шидестанд ҷавоб додестам. ва баъзеҳо мо силкаи инстаграмона дар масалан комментария мемонем ба хотире ки бисёри одамоли ҳастанд нафарое ки нав блогерия сар мекунанд намедонанд ки мо вақте мегем масалан силкаи инстаграмона ё ки ягон силкара дар описания мемонем ба ҳамин хотир баъзеҳо намефаҳманд ки описания гиҷоай ва барои иам бо иншоалло видео мешавад. яъне ки дӯсто мо силкаи инстаграмона мемонем дар комментария дроен саволотона нависем ва баъзеҳо мега ки наметонем хел кавчи даромада через силка ва бо номша мемонем ки дар имтиҳ масалан чӣ ном дора инстаграми мо ва дар инстаграм поиск метен ира меброяд бародаро. ҳай бародаро ина ҳами бад яъне ки части дуюм қисми настройка кардани канали ютубтон. дӯсто интизор мешавем видеои ояндара ва ҳатман видеоро поделиться кунед лайк монед ва мебинем ки шумо чӣ қадар дастгирӣ кардест яъне ки чӣ қадар видео ба шуморо писанд шид. ба лайкҳои шумо ма ҳис мекунам ки яъне ки шумо бо мо ҳастед дӯстон. хайр дар паноҳи аллоҳ бошед то видеои оянда.